Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия, хуш омадем ба канали мо. Имрӯз мо қарор дорем дар ноҳияи Рӯдакӣ, фермаи Ҳоҷи Абдувоҳид, деҳаи Тӯбек, 16 сар буқои Беларусия ҳастад бародаро. ҳозир дар давоми видео маълумотҳои ҳамаша метем, нархош чӣ хела бесчай, чанд қуто чанд қара, ҳама ин маълумотоша метем бародаро. Навора бо диққат то охирша тамошо кунед, саросима нашида ҳамаи маълумотоша бигирен, хуб маслиҳат кунем, баъдан харидори аниқ шуда занг бизанем бародаро. видеоҳо маъқул бошад, баъд лайкҳоро монед. агар ҳамин намуд наворҳо ба шумо маъқул бошад, ба канали мо обуна шида монед ва ояндара дар кор мешавад бародаро. намуша мо наворро сар мекунем. мо наворро сар кардем бародаро, буқораи суд майдонда ҳай кардем, шитоби ҳама ҷоша бинен, раггаштонаш дигариш ҳамаги 16 сарай пародаҳои чорнапёстор галштен, ҳам барои бастан зурай, ҳам барои наслгирӣ, хурдан саломатӣ ҳама тарафа 100% гарантия шахати бародаро. аз ҳама плюсаи асосишам ина ки ин моло дига овсул намешавад бародаро. иш 100% гарантия соҳибиш додааст. ин моло овсул намешавад, яъне даҳандар мегӯянд баъзеҳо, касали овсул намешаванд бародаро. хоб ҳамаги 16 сар. хоб нархошон аввали видеода гап мезанам бародаро. нархи навошон 55 сомонӣ аз рӯи накладнои Беларусия. ҳамаги 16 сарай аз рӯи накладнои Беларусия 55 сомонӣ шумода ҷудо карда метиҳад. шумо интихоб мекунед, биркаша мебинанд сразу, накладноя нигоҳ мекунанд, ҳисоб-китобаш баромадагӣ тайёр. хоб весошон тақрибан аз 350 то 450, мумкин 500 килограмм ягонта бошад. дар ҳамин атроф расчетотона мегирен. буқора хурдан саломатиш ягон камбудӣ надорад. адресҳоро гуфтем. ана иша бинем беҳад молҳои базеб бо дили пур. касоне ки хоҳишманданд омода айпеш бибинанд, бемалулай меоянд, айпеш мебинед, интихоб мекунед, мегиред. хоб касоне ки имконияти омода айпеш дидан надорад, метавонанд ки 100% ҳамин буқора ай телефон скриншот карда мепартоед. анами буқа маъқул шид гуфта биркаша мебинанд, килоша мебинанд, шумода роҳӣ мекунанд бародаро. хоб нархошонам нархи дастрасай. барои накладноям ки бошад, весиш иншолло ки туғрӣ мегирад бародаро. ино дар Беларусия карантин гузаштагиа 100%. хоб иҷам 100% анализ хуноша супорида, уже ай таҳсил гузаронда иҷозат гузаштагиа ҳамаш бародаро. мақсад бо дили пур метавонед харидорӣ кунед. чӣ хеле гуфтем, хоҳишмандо 100% метавонанд омода айпеш бибинанд, ферма биёянд, нишон метиҳам бародаро. бо дили пур қатъӣ мегирем, мегирен. кадом буқаи маъқул бошад. ҳаминҷа 16 сарай. ҳаминҷа одамои ҳамин парода буқора гирифтагӣ бошад, дар комментария нависед. чӣ хеле хубай вазнгириш дигариш ҳам барои бастан зур мешавад, ҳам барои наслгирӣ. ино буқои гигант мешаванд, буқои тоннага ай ҳамин пародаҳо меброяд. галштен, чорнапёстр, наслгирӣ дам зурай. ай насл гирифта ягонта ғуноҷин вай кунед, мол кунед. ай ҳамино тавлушидаги ғуноҷино боша, беҳад вай мешавад, сершир мешавад молошон. пародаҳои зуранд ино. ҳозир ки бародаро бод ҳаво салқин ки ҳаст, ҳаракат кунед, айни ҳозир буқабандӣ ай. чем тобистон ҳозир бо хубтар ай. инкишофёбишам, фарбешавӣ шуданшам ҳама тарафа ҳозир шумода вигиднӣ мешавад. буқабандӣ ҳозир айни сезони буқабандӣ ай. мебаред ёфтаги чистона метем, мехӯрад бародаро. хурданашон беҳад хуб мепечонад, чизе боша, аҷриқай, алафи тарай, қоқай, алафҳои бегона чизе боша бародаро, фақат мепечонад. силосай почабаланд дидам, почабаланд
поча ғавсиштам ғавс, паҳмиша мегем паҳмиштам паҳмай, миён дарозиша мегем миёншам дарозай бародар. Сатфоиза буқои 4 кунҷа пеш қафо як хел мана. Аки инора гуфтем ку боникалагиҳо медонанда. Мана паҳмишам аҳамияттен, почабаландишам, почағавсишам, миёндарозишам, ҳама тарафа. Ай одам чандин касо мол гирифта уже барака ёфтагиянд. Шумо ҳам метонем бо дили пур аз номи канали мо муроҷиат карда харидорӣ карда метонед бародаро. Боз ҳам бародароне ки инстаграму тикток ҳам тамошо мекунед, мо саҳифаи худро дар инстаграму тикток ҳам дорем. ҳатман унҷа ҳам гузашта маъмур азия мебурояд саҳифаи мо дар омада обуна шуда монед, иншоалло фоиданок мешавад. бародаро навора дароз намекунем, ҳамаги 16 сар буқои беларуси ҳастай. ҳаракат мекунем бародаро, касоне ки пурсида буданд буқои беларуса ёфта будӣ, буқои чорнапёстро галштем мана. Бигирен ҳаракат кунем бародаро. ҳоле ҳаст, ҳаракат кунем бигирем тамом нашида, касоне ки пурсида буданд. наворро ҷамъбаст мекунем, аз канал дур нашавед. наворҳои зур ҳоли айпеш, саломат бошед, сарбаланд бошед. наворҳои мо маъқул шудагӣ бошад, лайка монед. ҳамин намуд видеоҳо ба шумо маъқул бошад, ба канали мо обуна шуда монед. иншоалло ояндада дар кор мешавад. саломат бошед бародаро, ҳаммада барори кор. лайко аёд наброяд.